қаҳвахонаи Али Баба бо муосиртарин шароит ва муҳити зебову барҳаво барои қабули мизорҷон омода аст. ин макони муҳташам барои истироҳату фароғат пешбинӣ гардида шумо метавонед тамоми намуди хӯрокҳои тезтайёрро истеъмол намоед. ҳамзамон баҳри муштариён яхмузҳои туркӣ ва шириниҳои гуногун омода карда шудааст. мо дар оғози фасли зебои баҳор фаъолияти худро шурӯъ карда бахшида ба ҷашни наврӯзи оламафрӯз баҳри мизорҷон аксияи якмоҳа эълон мекунем. нархномаи қаҳвахонаи мо дастрасии ҳамагон мебошад. дар қаҳвахонаи Али Баба намудҳои гуногуни питса ва картошка фрии болаззат омода карда мешавад. реҷаи кори мо ҳамарӯза аз соати 9 субҳ то 22 шаб. суроға шаҳри Турсунзода, боғи фарҳангиву фароғатӣ. Али Баба интихоби дурусти шумо барои истироҳату фароғати хотирмон.